раҳматилло Зоиров, раиси ҳизби сосиал-демократи Тоҷикистон, рӯзи 4 декабр дар нишасти матбуотӣ дар Душанбе гуфт: муовинаш Маҳмурод Одинаев дар озодӣ аст, аммо ҳангоми фирор аз хона пойҳояш осеб, дидаву ҳоло муолиҷа мегирад. ӯ гуфт Одинаев ҳангоми амалиёти ба қавли Зоиров худсаронаи маъмурони интизомӣ гурехтааст. Зоиров гуфт Одинаев ҳоло дар як маконе ба сар мебарад, вале аз гуфтани макони ӯ худдорӣ кард. Раҳматилло Зоиров қаблан шоми 3 декабр ба шабакаи телевизионии Настоящее Время аз як хабар дод, ки муовини ӯ Маҳмурод Одинаев, ки 2 ҳафта пеш ғайб зада буд, сеҳату саломат аст. ӯ муддати тӯлонӣ бемор буд, роҳ гаштан наметавонист, ҳоло кам-кам ба ҳаракат даромадааст. ғайб задани Маҳмурод Одинаев яке аз пурбаҳстарин хабарҳои ҳафтаи охир дар Тоҷикистон буд, чунки ӯ қабл аз ғайб заданаш ба шаҳрдории Душанбе Рустами Эмомалӣ муроҷиат карда буд, то барои баргузории як митинги эътирозӣ дар назди қасри президент дар маркази пойтахти Тоҷикистон иҷозат диҳад. Одинаев тақрибан аз 19 декабр баъди даъваташ ба бозпурсӣ ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Исор дар робита ба парвандаи лату кӯби писараш шайх Муслиҳиддин Резоев бедарак шуд. Одинаев гуфт писарашро дар тарабхонаи шоми шӯроб ба сабаби фаъолияти оппозитсиони ӯ заданд, вале вазорати корҳои дохилӣ ҳама гуна ангезаҳои сиёсӣ дар ин қазияро рад карда гуфт писари Одинаев ба постбони тарабхона барои як духтар ҷанг шуданд ва ҳоло алайҳи ҳам постбон ва ҳам Резоев бар асоси моддаи 237 кодекси ҷиноятии Тоҷикистон бо иттиҳоми авбошӣ парванда кушоданд. баъди бедарак шудани Одинаев бархе аз ҷумла дар байни мухолифон иддао доштанд, ки ӯро мақомот дастгир карда ва таҳти шиканҷа қарор дорад, вале Раҳматилло Зоиров гуфт, ки Одинаев боздошт нашудааст, балки таҳти табобат қарор дорад.